معلم هزاران ختم کنندگانی مکتب حقوق شناسی شماро ҳамчун устоди худ меноманд. фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ шуморо яке аз фаъолтарин ҳомии ҳуқуқ дар тоҷикистон медонанд. сиёсатмадорон шуморо ҳамчун яке аз аввалин ва ҳамоно ягона номзад ба мақоми президентӣ меноманду ёд мекунанд. ва имрӯз барои аудитория шуморо чӣ гуна муаррифӣ кунам? ба назари худи шумо бештар киед? омӯзгор, сиёсатмадор, ходими ҷамъиятӣ ва ё ҳамту зан? устоди донишгоҳ. устоди донишгоҳ. чунки ман вақте ки дар донишгоҳ кор мекардам бисёр он касбамро дӯст медоштам ва имрӯз ҳатто вақте ки ба як идорае меравам ва мебинам ки шогирдонам бо эҳтиром аз ҷо мехезанд, салом алейк мекунанд, ё ки як чизе менависам, онҳо тез дар тагаш менавистанд ки устод, мо самимият дорем. ва ҳамин барои устод вақте ки аз забони шогирд ягон чӣ мешунавед, ин беҳтарин барои ман аст. на у сиёсат, на масалан ҷоиза, на дигар ин ман рости гап на он қадар ба ин чиз аҳамият медиҳам, аммо ҳамон мавқеи, албатта мавқеи шаҳрвандии худро ба ҳар масъалаҳое ки доғи рӯз аст мегӯям, баён мекунед. аммо ҳамин беҳтарини ваи ман ҳамин шогирдонам аст. вақте ки ягон ноҳия мерам, мефаҳманд, меоянд наздам, ҳоло он ки дар он ҷо маро бисёриҳо мегуфтанд ки бисёр сахтгирам ва имрӯз баъзеҳош мегӯянд ки муаллима, ма сахтгирии шумо вай кард ки имрӯз дар кори мо ин чӣ кӯмак мекунад. аз ин баҳои баланд нест. ойниҳол бобоназарова, ҳомии ҳуқуқ, соли 1948 дар ноҳияи ёвон ба дунё омада, соли 1971 риштаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм кардааст. баъди дифоъ аз рисолаи номзадӣ ба ҳайси устод дар риштаи ҳуқуқи он донишгоҳ ба кор пардохта то мақоми декани ин факулта расидааст. ӯ ҳамчунин ба сифати мушовир оид ба ҳуқуқи башар дар намояндагии созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо, раҳбари раёсати намояндагии фонди сорос дар Тоҷикистон фаъолият кардааст. аз соли 2007 муассис ва раҳбари созмони ғайридавлатии перспектива плюс мебошад. ӯ ягона ва аввалин зане буд ки дар интихоботи президентии соли 2013 ба унвони номзад ба мақоми раиси ҷумҳур пешниҳод шуда буд. соли 2013 ӯ барандаи ҷоизаи беҳтарини ҳимоятгари ҳуқуқи бюро оид ба ҳимояи ҳуқуқ ва риояи қонун шудааст. соли 2014 барандаи яке аз 10 ҷоизаи шуҷоати зан аз сӯи вазорати умури хориҷии амрико шуда, онро дар бинои ҳамон вазорат ба Бобоназарова, собиқ хонуми аввали Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Мишел Обама тақдим кардааст. бобоназарова соҳиби 2 фарзанд ва 4 набира мебошад. имрӯз ба чӣ кору бор машғулед? ойниҳол Бобоназарова чӣ рӯзугору чӣ зиндагӣ дорад? ман асосан як ташкилот дорам бо номи перспектива плюс номаш. дар гирду атрофам шогирдои бисёре якҷоя кор мекардем. вақте ки соли 1213 номзад шудам ба мансаби президентӣ, ман дигар умуман аз соли 2012 ягон лоҳия нанавиштам, ягон лоҳияам тайёр накардам ва вақте ки баъзе масалан ҳомиёи ҳуқуқро ба ҳабс карданд ё ин ки аз кор гирифтанд ва ғайра, ман ҳамон шогирдонамонро ҷавоб додам ки мабодо, чунки онҳоям ба ягон гирифтор нашаванд, ба фишор гирифтор нашаванд. ва имрӯз ҳамон ташкилотам ҳаст, асосан ҳамон телефонҳои ман ҳаст, як ҳафта 2 бор меравам онҷо, бисёриҳо медонанд ва бо воситаи ё ки телефон ба ман, ба воситаи вебер
проблемаҳошона мегӯянд он чӣ ки аз дастам меояд кӯмак мекунам. ин ташкилоти перспектива плюс бисёртар ёрии ҳуқуқӣ мерасонад, дуруст? ёрии ҳуқуқӣ хусусан ба камбизоатҳо, ба онҳое ки шиканҷа шудааст, ба занҳое ки масалан дар ҳолати вазнинанд, алименташона гирифта наметавонанд. ин ҳодисаҳо хеле бисёр аст. ва чанд вақт як соли гузашта ман ба ҳамаи районҳо рафтам ки чунки занҳои бисёр муроҷиат мекунанд ки алиментумона гирифта наметавонем. дар ҳар район ҳар хел ҳал мекунанд. районҳое ҳастанд ки масалан ҳама судяҳо хеле раҳм мехӯранд, медонанд ки шавҳарашон пул роӣ мекунанд, аммо падару модарон наметиҳанд. онҳо аммо банкҳода телефон карданд ки пул ки омад мо ба мегӯӣ. бисёра шогирдон ман илтимос кардам ва чӣ қадар нафарҳоро тавонистем алимент гирем. ба он занакое ки онҳоро масалан дар ҷоҳои корашон раисонашон мехоҳанд ки бо онҳо ҳамхол башаванд. инам дар вақтҳои охир ҳаст, чанд аризаҳо буд, аммо вақте ки ман мегӯям ки биёед ба суд муроҷиат кунем, фақат як нафар ба суд муроҷиат розӣ шудагӣ буд. дигарҳо мегӯянд ки не дар кор не, мо шарманда мешем, хешу табор ин ҷомеаи мусулмонӣ аст, мегӯянд айби худат ва ғайра ғайра. бисёриҳо намехоҳанд ки номи онҳоро бигӯем, гап занем. аммо гап инҷа дар бораи ҳамон фарзандо меравад ки ин фарзандо ин зан кор намекунад. кӯдак дар кӯча, падару модаро аллакай ё мурдагаст, вафот кардагиянд падару модарошон, ё ин ки ҷой надоранд ки инҳо унҷа раванд, масалан дар хона соз намегиранд, яъне ки ин баъд фоҳиша мешаванд, дигар илоҷ надоранд. ман вақте ки бо чанд нафар фоҳишаҳо вохӯрда будам, онҳо гуфтанд ки якташ гуфт ки апа ман ба як кор ёфтате ки ман тавонам 3 фарзанди худро хоронам пӯшонам. падарам дар ҷанг вафот кардагӣ, модарам инвалид аст, 3 кӯдак аст, дар як мактаб ду қабатро ман тоза мекунам, фақат ҳамон нону макарон ба мерасад. инҳо аст. ман намехоҳам ман фоҳиша шудан. дар ҳақиқат дар тоҷикистон ман фикр мекунам ки ҳамин қисми зиёд аз 95% мумкин зиёдтар аз маҷбурӣ ба ҳамин чиз мераванд. бале, аксарияти метавон гуфт ки аксарияти духтаро аз ноилоҷӣ барои ёфтани ҳамон қути лоямуд гӯем, ҳукумат бояд чӣ кор кунад дар ин самт? як роҳаш ҳаст. масалан дар бисёр давлатҳо чӣ кор мекунанд? ҳамон шахсоне ки корхона доранд, онҳоро агар онҳо ҳамин занҳои бечораро ба кор таъмин кунанд, онҳоро аз спордани андоз то чанд сол озод мекунанд. ин як. роҳи дуюмаш ҳамин ки ҳамон занҳое ки масалан меранд дар ҳамон як ҷо кор мекунанд ё ки рӯзи дароз мешинанд, нон мефурӯшанд дар бозор, бачаҳошон дар кӯча дуздӣ мекунанд, авбошӣ мекунанд, давлат ё ки ҳатто банкҳои хусусӣ ба онҳо кредитҳои бефоиз медиҳад. ё ки ҳамон занҳое ки масалан аз норак мебароянд, баъди аллакай ҷазоро муҳлати ҷазоро озод кардан, онҳоро бояд ҳатман ба кор бигирӣ. набошад боз ба ҳамин корашон сар мекунанд. ман як вақте ки дар кӯча истода будам, як зан ба ман нигоҳ мекард. баъд гуфтам ки чӣ қадар ба ман нигоҳ мекунӣ? баъд гуфт ки шумо гуфт вақте ки ман дар норак будам, шумо чандин маротиба рафтед, ман шуморо шинохтам, аммо аз даҳнаш бӯи арақ меомад. соат 11 буд. ман гуфтам гӯш кунед хонум, шумо гуфтам пагоҳӣ қати арақ менӯшад. гуфт чӣ кор кунам? 6 мошин баромадам, дар ягон ҷо ман кор намегирам. маҷбур шудам. ҳамонҷа нағз буд мегӯяд ки ба ман авқот медоданд, ягон ғам набуд, ягон вай набуд. дар ҳақиқат унҷошон рости гап авқот буд, вай буд, библиотека доштанд, чӣ доштанд. мегӯяд ки инҷа хешу таборам аз ман рӯй гарданду ки шавҳарам зан гирифтагӣ. дигар ман намедонам чӣ кор кунам. бисёр проблемаҳоро роҳҳои ҳал карданаш ҳаст. ана бо ҳамин роҳҳо, яъне ки кредитҳои бефоиз. муаллима, шумо камолоти ё фаъолияти ҷомеаи шаҳрвандиро ҳоло чӣ гуна арзёбӣ мекунед дар Тоҷикистон? ҷиҳати пурзураш кадом аст ё чӣ намерасад ба фаъолияти ҷомеаи шаҳрвандӣ? ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ҳамон давлатҳое
рушд мекунад ки агар он давлатҳо худашон бақувват бошанд, худашон озод бошанд, худашон рушди иқтисодӣ, рушди сиёсӣ, ҳуқуқҳои конститутсионии мардум риоя карда шавад. яъне ки ин давлат ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳамин роҳи поездро ман фикр мекунам ки ҳамин агар роҳи поезд якташ вайрон бошад, поезд гашта наметавонад. яъне ки азбаски Тоҷикистон ҳам дар як буҳрони иқтисодӣ аст, бадбахтона ҳуқуқҳои шаҳрвандо риоя карда намешавад ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳам ҳамин аст, рушд намекунад. аммо новобаста ҳастанд баъзе шахсиятҳо, ҳастанд баъзе ташкилотҳое ки хеле кӯшиш мекунанд ки дар тайёр кардани қонунҳо иштирок намоянд, ҳамон принсипҳои демократӣ, адолатро дохил кунанд ва ғайра. ва ҳамон ҳар вақте ки вазорати адлия ташкилотҳои ғайридавлатиро даъват мекунад барои фикру андешаҳои онҳоро гирифтан, ин беҳтарин кор аст. мо мегӯем ва ғайра. ва имрӯз бубинед ки барои ҳар як маблағе ки ташкилотҳои ғайридавлатӣ аз давлатҳои хориҷа мегиранд, бояд рафта ҳар вақт ҳисобот диҳанд. ҳоло ин ки ё ин ки ягон агар семинарҳо, ягон конференсия гузаранд, ҳатман бояд аз ҳукумат иҷозат гиранд, ҳоло ки инҳо шаҳрванди Тоҷикистон ҳастанд. аллакай дар вазорати адлия ба қайд гирифта шуданд ва ҳуқуқ доранд ки бе ин чизҳо бикунанд. ва ҳамин чизҳо пеши рушди ҷомеаи шаҳрвандиро мегирад. ва вақте ки як нафар адвокатро ҳабс мекунанд, дигар мардум метарсад. беҳтарин барои инсон аз ҳама беҳтарин ҷонаш аст. ва медонад ки аз кор мумкин пеш мекунанд ва ба фарзандонаш мумкин ягон гап мешавад. бинобар ин ҳам ҷомеаи шаҳрвандӣ дар мо на он қадар рушд кардааст. шумо дар ҳар мақоме ки будед, доим мавқеи занро пеш мегузоштед, пешбарӣ мекардед. ҳоло ҳамин зуҳуротро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? яъне дар давоми 30 соли истиқлолият мақоми зан дар ҷомеаи тоҷик пурзур шудааст ё заифтар гаштааст ба ақидаи шумо? ман барои чӣ занҳоро масалан ҳимоя мекардам? чунки онҳо як дар ҷомеа бисёр ваян ҳамон шахсиятҳое ҳастанд ки қудрати ҳимояи худро надоранд. аммо барои ман дар сиёсат, масалан дар корҳои давлатӣ, ман ҳеҷ гоҳ зану мардро ҷудо намекунам. ҳатто як кӯзе президент буд дар бораи он ки мақоми занҳо боло бардошта шавад. унҷо навишта шудагӣ буд ки дар ҳамаи вазоратҳо бояд яке аз ҷойнишинон зан бошад. чаро ҷойнишин? чаро раис не? масалан чаро вазири мудофиа не? ана бубинед, дар як Покистон дар давраи Мушарраф яку якбора 16 нафар занро сафир таъин карданд дар давлати исломӣ. ҳатто Афғонистон сафирҳо дошт, вазирҳо дошт, ин қадар аъзоҳои парлумон дошт занҳо. ман рафта будам Афғонистон. тасаввур мекунед, ман масалан то имрӯз ҳатто ҳама парлумони пештара баъзе бонуҳоне буданд ки дар ҳақиқат онҳоро ҷомеа мешинохт. ҳозир бисёрашро агар пурсед намешиносам, ҳатто ман намешиносам. оне ки дар парлумон шитаанд, намедонед ки онҳо чӣ кор мекунанд. бояд масалан оне ки дар сохтори давлатӣ аст, бояд ҳама вақт дар воситаҳои ахбор, албатта ман мефаҳмам ки оне ки дар сохтори давлатӣ кор мекунад, бояд дар ҳамон система бошад. аз ӯ система баромада наметавонад. аммо занҳо метавонанд ки ҳатто дар ҳамон давраи ки ҷанг аст, онҳо аз худ ҳимоя мекунанд. масалан Афғонистон. бале, ҳозир ба масъалаи Афғонистон бо бармегардем. дар ҳукумати феълӣ аз рӯи баҳодиҳии шумо ягон кадри арзанда аз тарафи занҳо ҳаст ё нест? дар мо медонед, вақте ки ман ба як нафар эҳтиром дорам, вақте ки вай раиси кумитаи занон назди ҳукумат буд, имрӯз вай дар комиссияи марказии интихоботӣ ба фикрам аъзо аст. Хидирова ҳамон ҳаракат мекард ки
ҳамаро даъват кунад ба ҳамон ҷо. ҷудо намекард ки ин чӣ ақида дорад, ин дорад. баъд аввалин маротиба аз байни ҳамон раисое ки чанд нафарҳо буданд, вай гуфт ки барои чӣ мо вақте ки дар бораи фоҳишаҳо мегӯем, мо танҳо занҳоро нишон метиҳем, танҳо занҳоро мегӯем, ҳоло он ки асосан гунаҳгори асосӣ мардҳо ҳастанд, ки онҳо ин занҳоро ба ҳамон чӣ тела медиҳанд, пул медиҳанд ва ҳар ҷо мебаранд. яъне ки онҳо гӯё ки онҳо мусичиҳои бегуноҳанд. аввалин бор ҳаминро гуфт ва хеле хоҳиш кард ки ҳамин чизро бояд ҳукумат ба назар гирад. ва баъдтар вай дар вилояти Хатлон ҷонишини раиси ҳукумати вилояти Хатлон буд. Вай ба фикрам доктори ҳуқуқ ҳам ҳаст. ман фикр мекунам ки албатта мумкин мо садҳо занҳое дорем ки лоиқанд ба ҳамаи вазифаҳо, садҳо, ҳатто зиёд, ҳам аз сохторҳои давлатӣ ва ҳам аз ҷомеаи шаҳрвандӣ. ва фақат ҳамин ки бояд ҳамон имконият дода шавад ба онҳо. яъне ки бояд ба онҳо нагӯянд ки онҳо чӣ хел бояд кор кунанд, чӣ хел гӯянд. ба ҳар ҳол як озодии рақобат дода шавад ба занҳо, ки масалан онҳо рақобат бикунанд байни якдигар. ҳамон вақт пайдо мешавад лидери зан, ки агар вай рақобат дошта бошад. ҳар ҳукумате ки беҳтаринҳоро истифода мебарад, барои ҳукумат фоида дорад. таърихи башарият аз ҷумла шарқ низ, кишварҳои шарқ низ раҳбарии муваффақонаи занро дар ёд доранд. ба мисол Индира Ганди дар Ҳиндустон, Беназир Бухуто дар Покистон, Роза Отунбоева дар Қирғизистони ҳамсоя. яъне ино роҳбарои муваффақ буданд. оё ҷомеаи Тоҷикистон ба роҳбарии як зани пешво омода аст ё не? ва мо бори дигар ба ҳамин савол бармегардам ки ҳамин хел занҳоро дорем ё не ба ақидаи шумо? дар мо ҳастанд ин хел занҳо, на якта на дута, ва фақат онҳо дастгирӣ, чунки барои ин масалан пеш аз ҳама он зан бояд имконият дошта бошад ва бо як чи дигар аст, маблағ дошта бошад. масалан шумо агар дар киссатон якти набошад, шумо штаб ташкил карда наметавонед. аку имрӯз ҳамин нағзияш ҳамин ки духтарои ҷавонои зиёде дар донишгоҳҳои баландтарини, олитарини ғарбу аврупо хонда истоданд, таҳсил карда истоданд ва ҳатто медонем ки чанд нафари онҳо дар ҳамин вазифаҳои калидиам аллакай соҳиб шуданд. масалан якташ дар аппарати ҷаноби Байден кор мекунад. ӯ як нафари дигаршам дар дусе ҷо ҳама хел бонуҳо ҳастанд. вақте ки мо будем ин чизҳо набуд, ин гуна имкониятҳо вуҷуд надошт. ҳозир ин гуна имкониятҳо вуҷуд дорад. худо кунад ки ҳамонҳоро ҳукумат даъват кунад, ҳамонҳое ки дониш гирифтанд. ман боварӣ дорам ҳар якти онҳо тайёранд ки барои ҳамин меҳанашон, барои ҳамин кишвар ҳама чизе ки аз дасташон меояд бикунанд. ва тоҷик ҳамин аст ки то маҷбур мешавад ва як ҷо намеравад аз ҳамон ваи хонааш ва онҳо ҳатман меоянд. албатта ҷавонҳое ҳастанд ки баъде ки унҷо меранд бисёраш мехоҳад ки ҳамонҷо зиндагӣ кунанд, чунки шароитҳо дигар аст, маош масалан зиёд аст, имкониятҳо дигар аст. бинобар инҳо қисми зиёдаш мумкин бар намегарданд, аммо ҳастанд ки бармегарданд, тайёранд ки ба ҳамин ҳукумат кӯмак мекунад. ҳозир маълум аст ки аксарияти ҷавонони мо, мардҳои мо ба муҳоҷирати меҳнатӣ роҳ овардаанд ва аксарияти онҳо вақте ки ба кишвари Русия мераванд, кӯшиш мекунанд ки шаҳрвандии он кишварро ба даст биёранд ва билохира оилаи худро низ ба он ҷо кӯч мебандонанд. ба ақидаи шумо ин тамоюл чӣ ҷиҳати мусбат дорад ва чӣ ҷиҳати манфӣ дорад? як масъала аст. ҳамин муҳоҷират имрӯз як масъалаи аз ҳама дохтарини рӯз аст, чунки бисёр он чизҳое ки манфие ки дар
همین تاجیکستان روی میدهد. من همین زنهایی مثلا زنهایی که فاحشه‌گیری میکنند، زنهایی که کم بغلند، کسل میشوند، هیچ کس اونها رو نگاه نمیکند. انا همین یک سببش مهاجرت است. البته یک جهت وقتی که اینها میروند مهاجران، اون قسم زیاد شخصی که در شهرها زندگی میکنند با یکم که یک زبان هم زبانی روسی را از خود میکنند، دوم با در یک به هر حال محیطی با روسیه دیگرتر است. اونجا همون جامعه شهروندیش مستحکم تر است. اونها آزاد بیان میشوند، آزاد فکر میشوند. این جهت خوبی دارد. پول کار میکنند برای خویش تبارشون. این چیزا بهترین است و من از این چیز خرسند میشوم که اگر اونها مثلا اویله خود را هم برند و همونجا به مکتب ها برند. من میدونم که حتی یک تاجیک معلمی صلح شدگی بود، یک طبیب هم طبیبی صلح حتی شده بود. چند نفر بچه ها اونجا میدل طلاق تموم کردن. از بین همون مهاجرو با تشکیلات شما برای یاری حقوقی مراجعت کرد میکنید؟ بسیار بسیار. یک وقت در ناحیه وحدت یک شوهر دودری شوهرش یک زنی حامله رو وای کرد، کور زده کشت. با من روز گپ رفتم به همون جو رفتم و وقتی که از همسایه‌ها میپرسیدم، بسیارا میپرسیدن چند عائله در یک جا زندگی میکرده است. بین همون کودکا جنگ و جنجال و هم خیلی. و برای چی مثلا همین برای من معقول است که وقتی که در خارج این بچه بلاغت برسد الکی خانه میخرد یا که به طور ایپاتیک خانه میگیرد، اما زندگی خودش میبرد. در خانه های تاجیکا ببینید که 5-6 اویله یک جای زندگی خواهید نخواهید در بین اونها یا رقابت یا جنگ و جنجال میشود. این عاقبتش به خشونت وارد میرساند. او زنک میرد خودش در دریا میپرتاید. به یادتان هست یک شعر بود: الا ای دختر زیبای نورک، شدی آوازه دنیا مبارک. احمد بابو خلوف به فکرم هم سرود میخوند. وقتی که من میبینم که چندین زنها در نورک رفتن خودشان را با کودکایشان و دریا غرق کردن، نابود شدن و هر وقت میگم الا ای دختر زیبای نورک، شدی شرمنده دنیا مبارک. یعنی که همین بسیار چیزا از اقتصادیات وابسته است. تاجیکستان در مسیر کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل با سرعت بلند افزایش اهالی یکی از پیشصفان است، گوییم خطا نمی‌کنیم. ولی همین واقعیت رو همه هر خیل بها می‌دهد. مثلا یک گروهی هست که میگوید که تاجیکان بسیار شوند، این خوب است. قسمت دیگر میگویند که برعکس اگر سطح زایش کاهش یابد، وقتی مادری تاجیک برای تربیت فرزند زیادتر می شود. اندیشه شما با این مسئله چگونه است؟ اندیشه من همین است که زن هم انسان است، شخصیت است. اون هم باید زندگی کند، زندگی آرام داشته باشد، استراحت کند، دم بگیرد، کار کند و غیره. البته امروزها بسیاری ها میگویند که خیریت فرزندای زیاد تولد کرده بودیم، امروز در مهاجرتن، اونها پول میفرستانن. اگر همین اینها زیاد نمیشدن، خیلی من دیدم در چند ناحیه که اونها خانه های با حشمت ساختن، 4-5 فرزند رفتن کار کردن، اما این دیر دوام نمیکند. بنابراین هم البته خوب میشد که مثلا همین دولت نه همین با راهی همین فهماندهی همین چیزها خود تنظیم کنی میشد. این چی است؟ مثلا حتی بسیاری اونها میگن که وقتی که با زنها وای میکنیم میگن که خیلی شد چیکار کنیم، یعنی که اونها راهی پیشگیری همون چی رو ندارند، همون حامله داری رو ندارند. اینجا جامعه شهروندی میتواند خیلی کمک کند، مثلا کمیته زنها میتواند خیلی کمک کند، اما البته با راه من نه. من باز میگویم که باید واسطه‌های اخباری عمومی، باید همین در همین تلویزیون های خصوصا دولتی اینقدر رقص و سرود باور کنید. وقتی که با یک سفیر به نزدیکی وا خوردم، وای گفت که من همین مسئله مدنی بسیار کمک میکنیم، هر خیر من گوش کنید، ما هممون رقاصه ایم.
همین توجیک گفتم از مردشم از زنشم اینقدر دوست می‌دارد رقص و بازی رو شرط نیست. گفتم شما همون جاهایی که همون ضروریت است، بسیار ما ضروریت دیگر داریم. البته فرهنگ بسیار چیزی ضرور است اما او را از حد گذراندن لازم هم نیست. توجه جامعه جهانی حوزه به افغانستان نگرانده شده است و البته به تقدیر زنان افغان در حکومت نو. به عقیده شما جامعه شهروندی تاجیک به زنان افغان چی کمک کرده میتواند؟ شما آیا با تشکیلات های غیر دولتی افغانستان یگان ارتباط دارید یا ندارید؟ از دست جامعه شهروندی ما چی می آید؟ ما مثلا فقط قلم داریم، زبان داریم. ما جامعه شهروندی همه وقت ضد خشونت است، ضد استفاده بردن یراق است. میخواهد که برای مصالحه آمیز همین مسئله حل شود. ما طرفدار همین هستیم. امروز من دیده ایستادم که زنهایی که در تاجیکستان هستند هم از جامعه شهروندی هم زنهایی که در حکومت کار میکنن آواز بلند کرده ایستادن نسبت زنهای افغانستان. من فقط ضد اون هستم که ما فقط تاجیک بگوییم. من میدونم که تاجیک اونجا زیاد از طرف مثلا بعضی قوم ها راه داده نمیشدن و غیره، خصوصا در دوره طالبان و امروز هم همون شد. اما ما باید اونجا درباره همون مردمی که بیگناهن، مردمی که میخواهند که در یک دولت تمدن زندگی میکنن، نه بستگی به تاجیک هست، ازبک هست، ترکمن هست، هزاری هست، پشتون هست. اگر دوباره امکانیتی به جوانی برگشتن پیدا میشد، حیات خود رو چه خیلی تغییر میدادید؟ هیچ خیلی تغییر نمیدادم. اون حیاتی که البته حیاتم هموار نبود. وقتی که فکر میکنم باور کنید همون دوره ها، حتی همون دوره‌ای که برایم بسیار مشکل بود، مثلا قریب 2 ماه در حبس بودم و قریب 5 سال در حبس خانگی بودم، یعنی که زبان خط گرفته بودن که من باید هیچ جا نبرایم و همونم برای من شیرین است، چون که همون ممکن با مرا مستحکم تر کرد. فهمیدم که دنیا این دنیای گذران است. برای همین هر یک همون دوره‌ای که من زندگی کردم برایم همش عزیز است. از یگان چشم پشیمان نیستم. اگر از نو زندگیم سر میشد باز همین خیر انا همین راه میرفتم. نیروی زنی تاجیک در چی است؟ نیروی زنی تاجیک در اون است که از جهت اجتماعی اقتصادی محتاج نباشد. معلومه هزار سپاس که یک وقت یافتید با ما یک صحبت بسیار پرمحتوا برای ما فورم رو انجام دادید. به شما سلامتی میخواهم، موفقیت میخواهم و بسیار میخواهم که در جامعه ما چنین زنانی فعال بیشتر باشند. تشکر از شما. امکانیتشون فراهم آوردن در کار.